салом тамошобинони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Дар ин видеои ҳозира ман мехоҳам шуморо бо якчанд урфу одат, анъана ва этикетҳои Корея шинос кунам. Боз хориҷионе ки нав ба Корея дохил мешаванд, якчанд чизе ҳаст ки бояд донанду риоя кунанд. Кореяи Ҷанубӣ давлатест ки дар қисми шимолу шарқи Осиё ҷойгир шуда ва мисли дигар давлатҳо албатта ки дорои урфу одат, анъана, этикет ва қоидаҳои одоб мебошад, ки дар тӯли солҳо ташаккул ёфтаанд ва бисёре аз онҳо он чизе ки дар аксари кишварҳои дигар рух медиҳад бениҳоят фарқ мекунад, яъне ки этикети ғайриоддӣ доранд гӯем. баъзе чизҳои муҳиме ҳастанд ки шумо бояд дар бораи одоби Корея донеду риоя кунед. ҳамаи он чизҳоро ман дар барномаи ҳозирамон рӯшан карда ба шумо мефаҳмонам, бо диққат гӯш кунед. Мардуми Корея ба монанди аксари кишварҳои Осиё муносибати эҳтироми якдигарро бениҳоят қадр мекунанд. ҳангоми салом кардан сар ва пушт каме ба пеш хам мешавад. ҳар қадар мақоми ҳамсуҳбат ва мавқеи ӯ дар ҷомеа баланд бошад, ҳамон қадар қоматро поинтар кардан лозим аст ва ҳангоми тазим кардан ба чашмони якдигар нигоҳ кардан лозим нест. дар автобусу метроҳо ҷоҳои махсус барои пиронсолон, шахсони маъюб, занони ҳомила аст, ки дар он ҷой нишастан аз рӯи одоб нест. азбаски кореисо тартиботро бениҳоят риоя мекунанд, аз ҳамин сабаб ҳатто агар он ҷойҳо холӣ бошад, дар он ҷой нишастан ин беодобӣ ба ҳисоб меравад. кореисо миллате ҳастанд ки хусусиятҳову одатҳояшон на ҳамавақт ба хориҷиён фаҳмо аст. аммо урфу одати як кишвар бояд бо эҳтиром муносибат карда шавад, новобаста аз он ки онҳо дар назари аввал аҷиб менамоянд. ҳангоми муоширату гирифту дод бояд ҳарду дастро истифода бурд. дар ин ҷо одат шудааст ки бо ду даст хизмат расонанд ва боз ҳангоми қабули чизе шумо бояд каме хам шавед. ҳангоми суҳбат дастонро пинҳон кардан лозим нест. дар қади роҳҳо рост истода хӯрок хӯрдан ё ки роҳ гашта хӯрок хӯрданро намеписанданд. хӯрокҳои тезтайёрро бошад дар ҳамон ҷойҳояшон истода баъд истеъмол мекунанд. дар Корея ба хизмати ҳарбӣ рафтан ин ҳатмӣ аст. агар ки нарафтӣ ба ягон ҷо туро ба кор намегиранд. этикет ҳангоми ғизохӯрӣ. ҳангоми хӯрок хӯрдан аз чӯбчаҳои махсус ки чотқарак ном дорад бисёртар истифода мебаранд. албатта қошуқу вилкаро низ истифода мебаранд, вале чӯбчаҳоро бисёртар меписанданд. дар вақти хӯрок хӯрдан то калони хона сар накунад, хӯрд наметавонад сар кунад ва ҳангоми бас кардани хӯрок бояд шумо баробари калонсол хӯрок хӯред, яъне онҳо намеписанданд вақте ки хӯрд пеш аз калонсол хӯрок хӯрданро бас мекунад. қошуқ ва ё чӯбчаи худатон истифода бурдаро ҳеҷ вақт дар рӯи миз дароз шуда ба ягон зарфи калоне ҳамроҳ накунед. ва боз чӣ хеле ки дар раст мебинед, чӯбчаҳоро ба хӯрок ин тавр гузоштан лозим нест ва ин як ҷузъи беодобӣ ҳисобида мешавад. этикаи гуфтугӯи кореисо ҳангоми муроҷиат ба шахс якбора 3 номро талаффуз мекунанд. аввал насаб меояд, баъд номи оилае ки кореягӣ ба он тааллуқ дорад ва танҳо пас номи худи ӯ. аз ин рӯ муроҷиат байни сокинони маҳаллӣ аксар вақт боиси нофаҳмиҳо мешавад. ин ҳолат дар он вақте рух медиҳад ки шахс ба шумо албатта ношинос бошад. боз як этикаи ғайриоддӣ ин аст ки дар вақти хӯрок хӯрдан бо овози баланд хӯрдан ин ягон ҷузъи беодобӣ ба ҳисоб намеравад, балки бо лаззат будани хӯрокро мефаҳмонад. вале дар худамон ин хел нест, баръакс аст. вақте бо овози баланд хӯрдӣ ин беодобӣ ҳисобида мешаваду метавонӣ одами дар пешат бударо хафа созӣ. этикет дар партовҳо. чӣ хеле ки дар раст мебинед, ин ҷо як қуттӣ гузошта шудааст ки дар ин ҷо ҳама чиз бояд алоҳида партофта шавад, яъне пластикаву коғазӣ, хулас ҳамаи чӣ алоҳида. боз сатилчаҳои махсус аст ки танҳо барои хӯрок партофтанд ва хӯрокро бо ин чизҳо омехта кардан қатъиян манъ аст.
инчунин барои партовҳоро партофтан анамин гуна пакетҳои махсус истифода мебаранд, ки онро дар мағозаҳо мефурӯшанд ва вақте ки шумо дар мағоза ягон чизе харидед, махсус дар ан ҳамин пакетҳо медиҳанд. ба ҳамин чиз аҳамияти ҷиддӣ диҳед, зеро вақте ки шумо дар ягон намуд пакети дигар партофтед, аз камераҳои назоратӣ дида шуморо ҷарима мекунанд. Якум маротиба $100 ва вақте ки боз такрор кардед, зиёдтар ҷарима мекунанд. дӯстони азиз, ин бо якчанд урфу одатҳо ва этикетҳои мардуми Корея, аниқтараш Кореяи Ҷанубӣ. Умедвор ҳастам, ки ба ҳамаи шумо писанд меояд ва касоне ки дар оянда мехоҳанд ба Корея биёянд, ҳатман ин видеоро тамошо кунеду ба худ як таҷрибае гиред. Зеро вақте ки ба як давлати бегуна меравӣ, урфу одат, этикет, хулас ҳамаи чӣ дар аввал дигаргун метувад. Куллан дигар аст гӯем. Барои мисол дар Тоҷикистон урфу одату этикет умуман дигар аст. Шумо метавонед ки дар Корея нофаҳмида дили як мардуми Кореяро шиканед. Барои ҳамин пешакӣ аз ҳамаи ин чизҳо истифода бареду ба худ таҷриба гиред. боқӣ саломату тансиҳат дар паноҳи Худо бошед. То видеоҳои дигар, худо нигаҳдор.